салом мардум, номи ман Собир, ман аз Тоҷикистон. Чӣ хеле ки дар навори гузашта гуфта будем, офиси Акаи Олим бояд шумо дар наворша нишон диҳем ки чӣ хел мақсад омадан дар кор, аз раҳш мақсад нишон медиҳем ки кадом раҳ хати омадан дар корай, куҷо рафтан дар корай, ҳамаша ҳозир ба шумо пешниҳод мекунем. ҳозир мебинем биное ки дидестен, ин Вавилонте гуфтагишон, Вавилонте. Ана ин раҳе ки дидеста бошен, ин раҳ аз тарафи Зелёни бозор, тарафи Зелёни бозор, агар тарафи Ватан биёен, ин раҳ аз тарафи Зелёни бозор мешавад. Ана ин раҳш бошад аз тарафи Ватан, тарафи Ватан. Баъд чӣ хеле ки Акаи Парвизшон ҳам гуфта буданд, инҷа олами китоб, инҷа аст олами китоб. хеле ҳозир мерем офиси Акаи Олим. чӣ хеле ки дар навори дигарӣ гуфта будем ки ба шумо роҳи омадан ба офиси Акаи Олим мақсад нишон медиҳем ки дар инҷа грин картаи худро пур мекунед бе хато, бе ягон мушкилӣ. Акаи Олим ба шумо кӯмак мерасонад. ин раҳе ки шумо мебинед аз тарафи Ватан мебиёяд, Ватан раи сентр, тарафи Зелёни, тарафи чи Садбар. ана ин Вавилонте, ана ин раҳе ки мошино омадаистанд, ин раҳ аз тарафи Зелёни бозор, ин раҳ аз тарафи Зелёни бозор мебиёяд. ана чӣ хеле ки Акаи Олим гуфтанд, Акаи Парвиз гуфтанд, олами китобҳо, олами китобҳо, ина агар аз тарафи Ватан биёед, агар тарафи Ватан агар биёед, он тарафи Ватан омадан олами китобҳо мешавад. баъд инҷа ҳам олами китобҳо, изча оста оста навор мегирем ки то ки шумо бинед. инҷа китобхонаи дигар, бинем тарос омадан мегирем аз тарафи Ватан. инҷа ҳамон Эверести гуфтагишон, инҷа Эверест, Эвересте ки Акаи Олим нишон доданд дар наворшон, Эверест. плакате ки стрелка кардагӣ ба офиси Акаи Олим. инҷа офиси Акаи Олим, ҳама ина стрелкааш ҳаст, ин куҷо рафтагӣ. аз ягон марина нишон медиҳем. инҷа офиси Акаи Олим мешавад. ҳозир ҳамаша як навори хуб карда ба шумо пешниҳод менамоем. агар бинем ку инҷа як кӯча мешавад, ин тарафам, инҷа тарафи дасти чап то мехӯред, инҷа омада ина эз виза, ҷои кори Акаи Олим. ҷои Акаи Олим ҳам худо ба шукр ки хеле очрат буда. баъзе бадтар бо Акаи Олим ҳам хоҳанд, боз як бор дигар навор карда ба шумо пешниҳод менамоем.